бинандаҳои азизу гиромӣ салом арз мекунем. барномаи криминалии милитсия ҳомии ҷомеа аст ки аз ҷониби гурӯҳи эҷодии маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ омода шуда таърихи муассисаи давлатии телевизиони Сафина манзури шумо мегардад. дар студия бо шумо Омина Табарова. ҷинояти одамкушие ки санаи 15 майи соли 2021 дар кӯчаи шерализодаи пойтахт дар назди маркази савдои Сафариён содир гардид, сари вақт аз ҷониби кормандони милитсия ошкор карда шуд. ҳамчун гумонбар дар содир кардани ҷинояти мазкур марди 41 сола сокини шаҳри Душанбе ки пеш 4 маротиба суд шудааст дастгир гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. санаи 15 майи соли ҷорӣ тақрибан соати 5 бегоҳ ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе оид ба дарёфти ҷасади марди тақрибан 40-45 сола дар кӯчаи шерализодаи пойтахт воқеъ дар назди бозори Сафариён хабари фаврӣ расид. кормандони милитсия дарҳол ба ҷои ҳодиса ҳозир гардида баҳри муайян ва дастгир намудани нафари ҷинояткор як қатор чорабинии оперативии ҷустуҷӯиро роҳандозӣ намуда муайян намуданд ки номбурда на ба марги маъмулӣ балки дар заминаи муноқиша ва лату кӯб ба ҳалокат расонида шудааст. дар натиҷа муайян карда шуд ки ҷинояти мазкурро шаҳрванд Қурбонов Низом Раҳмонович соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Бобоҷон Ғафуров ки қаблан 3 маротиба суд шудааст содир намудааст. чуноне зимни пешбурди корҳои тафтиётӣ муайян гардид номурда бо марҳум Ҷобиров Самир Исматович соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Фирдавсӣ доду гирифту муносибатҳои молиявӣ дошта дар заминаи нофаҳмӣ ва хусумату бадбинӣ санаи 15 май байнашон муноқиша сар зада бо ҳамдигар даст ба гирёйбон шуданд. дар натиҷа гумонбар Қурбонов Низом ӯро мавриди лату кӯб қарор дода Ҷобиров Самирро ба ҳалокат расонидааст. воқеан як лаҳзаина хашму ғазаб ва бадбиниву хусумат ба ҷиноятҳои вазнин анҷом ёфта дар баъзан ҳолат боиси аз ҳаёт маҳрум сохтани инсон мегардад ки як хонаводаеро мотам зада ва нафари дигареро пушти панҷараи маҳбас мебарад. вобаста ба ҳолати мазкур айни замон тибқи талаботи моддаи 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо оқибати марг парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. нашъаҷалобон гарчанде аз оқибати манфии паҳну фурӯши воситаи нашъадор ва зарару зиёни он воқифанд, вале барои ба даст овардани манфиат ба муомилоти ғайриқонунӣ он даст мезананд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда дар якҷоягӣ бо кормандони шӯъбаи ҳамин раёсат дар изгоҳи роҳи оҳани шаҳри Душанбе зимни доир намудани коркардҳои оперативӣ як нафар нашъаҷалоб сокини ноҳияи Рӯдакиро боздошт карда аз ӯ наздики 4 килограмм воситаи нашъадор ҳашиш дарёфту мусодира намуданд. шаҳрванд Саидов Раҳмоналӣ Субҳонқулович соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи деҳаи Дарёбоди ноҳияи мазкур ки чанд муддат инҷониб ба фурӯши ғайриқонунии ин бори марговар машғул буд дар натиҷа ба дасти кормандони милитсия афтод. ҳангоми кофтуков аз гумонбаршуда 3 килограмм 938 грамм воситаи нашъадори ҳашиш дарёфт карда шуд. 3 кило аз 33 район гирифта $800 бурда $1900 фурӯхтам. ман ба корманди орган дастгир шудам. айни ҳол боздоштшуда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ боз шудаву тафтишоти пешакӣ идома дорад. муомилоти ғайриқонунии маводҳои нашъадор барои ашхоси нашъаҷалоб манбаи даромади пулу моли муфт буда на ҳамеша онҳо ба ҳадафу мақсадҳои ҷинояткоронаи худ мерасанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Вахш 3 нафар нашъаҷалобро боздошт намуданд.
مبارزه با معاملات غیرقانونی مواد مخدر و آشکار نمودن این نمود جنایت یکی از سمت‌های مهم کار کارمندان مقامات میلیتسیا به حساب می‌رود. ضمن دایر نمودن عملیات اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر باختر، 3 نفر از ساکنان ناحیه وخش جماعت شهرکی کیرف که قصد انتقال غیرقانونی مواد نشادر را با مقصدی به صاحبیت کسی دیگر داشتند دستگیر کرده شدند. اینها رحمانوف سفر سال تولدش 1974 پیش با ماده 244 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان صادر شده است. سلیموف رحمان سال تولدش 1961 و تقایف محمد رجب سال تولدش 1978 می باشند. کارمندان شعبه مبارزه ضد گردش غیرقانونی مواد نشادر شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر باختر در رفت پیشبرد کارهای اپراتیوی شهروند رحمانوف سفر را در حدود شهری مذکور با 800 گرم مواد نشادر نوع حشیش دستگیر نمودند. ضمن پرسش معین کرده شد که تقایف محمد رجب با هم مسلکانش سلیموف رحمان از روی مصلحت پیشکی باید مقداری مواد نشادر را به مبلغ 25000 سامانی به رحمانوف سفر می‌فروخته است. در رفتی از نظرگذرانی منزل استقامتی سلیموف رحمان از آنجا یک عدد خلطه پلی اتیلنی دریافت کرده شد که هنگام کشودن آن در داخلش مقداری 203 گرم مواد نشادر نوع حشیش حجت گذاری کرده گرفته شد. موافق معلومات نامه شعبه تشخیص کریمینالی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان موادهای مصادره کرده شده 1 کیلوگرم و 0.3 گرم به مواد نشادر نوع حشیش منسوب می باشند. 200 گرم شبارو استعمال گرفتم 8 دیگه گفت که بیو ما رفتیم ما برام گویا آدم افتاده اگه میبرم میتونم اومدم خیلی قنیگو کم افتادم بچه بیو ما برام اگه گفت 20 تا کوزی من استوداگی بودم که یه وقت بچه‌های این کارکنانی چیز اومده برام دستگیر کردم. در شعبه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر باختر نسبت گمانبران پرونده جنایتی با ماده 200 قسم 3 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. جنایتی ابوشی که در کوچه جلالدین رومی شهر خوجند صادر شد توسط کامراهای مشاهده‌ای ثبت گردیده و در حال اشتراکچیان این مناقشه آشکار و بازداشت گردیدند. همکارانمان اوید این جنایتی ابوشی گزارش آماده نمودند. тавре аз наворҳои камераи мушоҳидавӣ дида мешавад дар ҷои ҷамъиятӣ кӯчаи ҷалолиддини румии шаҳри хуҷанд муҳорибаи танбатан истифодаи предмети оҳанӣ ва воситаи нақлиёт ба ҳайси олоти ҷароҳатрасонанда аз ҷои доштани ҷинояти авбошӣ дарак медиҳад. ҳодисаи мазкур санаи 5 апрел тахминан соати 16:10 ба вуқӯъ пайваста худи ҳамон рӯз аз ҷониби мақомоти милитсия ба қайд ва иштирокчиёни ҳодиса муайяну дастгир шуданд. муноқиша байни шаҳрвандон мирбобоев баҳром зикруллоевич соли таваллудаш 1984 ва ҳасанов далер набиҷонович соли таваллудаш 1996 дар натиҷаи мавҷудияти баҳсу номуросоӣ ба вуқӯъ пайваста онҳо аз ҳиссиёти авбошии якдигарро латукуб ва тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунанд. бо мусоидати сокинони маҳалла ва роҳгузарон кирдори авбошона хотима ёбад ҳам бадтар шаҳрванд Назир Ҳасанов аз муноқиша огоҳӣ ёфта ба ҷои ҳодиса назди ҷияни худ Далер Ҳасанов меояд ва онҳо барои гуфтугузор ба назди хонаи Мирбобоев мераванд ки муноқиша шадидтар гашта Баҳром Мирбобоев сабукрави тамғаи Мерседес Бензро ба ҳаракат дароварда бо истифода аз он Назир Ҳасановро пахш карда ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад ки бо бардошти зарари миёна ба саломатӣ дар беморхона бистарӣ мешавад. иштирокчиёни ҳодиса Баҳром Мирбобоев ва Далер Ҳасанов дар содир намудани ҷинояти авбошӣ гумонбар буда тибқи талаботи моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва дар асоси он чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی ناحیه بابوجان غفورов دو دلیل دزدی چهارراه‌های مردم را آشکار و گمانبران این جنایت‌ها را دستگیر نمودند. 3 نفر گمانبر که 2 نفری آنها پیش‌سود شده میباشند در دو حالت 13 سر چهارراه‌های ساکنان ناحیه مذکور را دزدی کرده و به جبردیدگان ضرر مادی رسانیدند. اکبر شریفی اوید این جنایت گزارش می‌دهد. фаъолияти бо барори оперативӣ ҷустуҷӯӣ шӯъбачаи милитсия дар ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи бобоҷон ғафуровро дар кушодани ҷиноятҳои дуздии чорво дар минтақаи маъмурӣ муваффақ гардонида
ба ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки гурӯҳи муташаккили аз 3 нафар афроди пешсудшуда созмонёфта шаҳрвандон Муллобоев Хуршед Маҳмудҷонович соли таваллудаш 1999, Ҷамолов Парвиз Фарҳодович соли таваллудаш 2000 ва Ҷураев Файзулло Урунбоевич соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти унҷии ноҳия Бобоҷон Ғафуров нуқта гузошт. خطی فیضلاک ها روزانه سکتر کده رفتیم دیدیم شبش فرداشنده اومدیم خورشید تلفن کده آمد ماشین کده رفتیم گرون بار کدیم شبانه ساعتی 9 چند سال گوش کن؟ 7 سال چیکار کردید بود؟ خانه خورشید آمده رفتیم баъди тасарруфи 7 сармоли майдаи шохдор аз ҳудуди ҷамоати ғозиён ва муроҷиати ҷабрида ба мақомот ки санаи 3 май ба вуқӯъ пайваст, милитсия дар пайи муайян ва дастгир намудани дуздон шуда комёб гардид. иттифоқи сенафараи дар ҷиноят гумонбарро мақсади ягона ба даст овардани маблағи муфт муттаҳид кардааст. онҳо барои пайдо кардани макони қуллаи дуздибоб рӯзона гирду атрофро сайри иктишофӣ намуда ҳадафи интихобшударо шабона бо истифода аз сабукрав ба яғмо мебурданд. همونجوری رفتم یک آقل بود از پیننده همونو رفتم و پگشم ماشین کشتیم و رفتیم و همونو بارکده گرم رفتیم ҳар се гумонбаршуда Муллобоев, Ҷураев ва Ҷамолов дар дуздӣ манфиатдор буда иҷрои уҳдадориҳои ба зимма гирифта онҳоро ба ҳадаф мерасонид. чунончи санаи 3 май тахминан соати 21:30 аз оғилхонаи Наимҷон Сангинов сокини ҷамоати деҳоти Ғозиён 7 сармоли майдаи шохдорро тасарруф намуда 6000 сомонӣ зарар мерасонанд ки баъдан бо мусоидати милитсия зарар барқарор гардид. تا افطار کنم و برام سانه مالای درارم خانی مادر رفتم دو در استوندر آن سویتر بیان که ساعت 10 شد آواز گاو برآمد با عسکر بیان گوسفند نیست گرفته رفتیم. дар идомаи коркардҳои оперативию тафтишотӣ ва криминалистӣ собит шуд ки дастгиршудаҳо Парвиз Ҷамолов ва Хуршед Муллобоев моҳи апрел 6 сар моли майдаи шохдори ба сокини шаҳри Хуҷанд тааллуқ доштаро низ бо арзиши 5000 сомонӣ дар ҳудуди ҷамоати Ғозиён тасарруф карданд. маҳз беҷазо мондан ва манфиати муфт ба даст овардан гумонбаршудаҳоро ба иқдомҳои тозаи ҷиноятӣ роҳнамоӣ карда ба ҷамъияти онҳо Файзулло Ҷураев мепайвандад. бо дастгир шудани иттифоқи сегонаи ҷиноятӣ ки ба тасарруфи чорвои сокинони ҷамоати деҳоти Ғозиён машғул буданд, хафи расондани зарари молумулкӣ бартараф ҷиноятпешаҳо аз ҷомеа дур карда шуданд. дар ноҳияи ҷалолиддини балхи вилояти хатлон низ ду далели дуздии чорво аз ҷониби 2 нафар ҷиноятпеша ба қайд гирифта шуд. гумонбаршудагон бо содир намудани 2 ҳолати ҷинояти дуздӣ ба соҳибони чорво наздики 20 000 сомонӣ зарари иқтисодӣ расониданд. офоқи қодириён дар ин бора гузориш омода кардааст. вақтҳои охир ба назар мерасад ки дуздӣ ба як ҷинояти роиш табдил ёфтааст ва бештарин ҷиноят аз ҷониби ҷавонон содир карда мешавад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ 2 нафар гумонбарон сокинони ноҳияи мазкурро ки ба дуздии чорвоҳои мардум даст задаву аз ҳисоби дигарон рӯзгори худро сомон медоданд дастгир намуданд. инҳо Барфак Фараҳимҷон соли таваллудаш 1994 ва Куралов Насрулло соли таваллудаш 2000 мебошанд. ин 2 нафар бо маслиҳати пешакӣ аз фурсати муносиб барои худ истифода намуда шабона бо роҳи пинҳонӣ вориди манзилҳои истиқоматии сокинони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ мегарданд ва аз дохили оғилхонаҳо чорваҳои калони шохдорро тасарруф менамоянд. маблағҳои бо роҳи дуздӣ ба даст овардаашонро дар эҳтиёҷоти шахсии худ сарф намуда боз дар пайи нақшаҳои нави ҷинояткорона мегарданд. маблағи зарари расонидаашон ба сокинони ноҳия 18000 сомониро ташкил медиҳад. дар рафти бурдани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар асоси аризаҳои пайдарпайи сокинони ноҳия оиди дуздии моликияташон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи балхӣ кормандони милитсия ин 2 нафари ҷиноятпешаро сари вақт дастгир намуданд. бо ҳамроҳи Куралов Нусратло 2 говро гови бибиёнро ва гови ҳамсояро тасарруф карда ба маблағи 18000 сомонӣ фурӯхта дар марказҳои дилхушӣ масраф кардем. нисбати гумонбарон дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. кормандони милитсияи пойтахт
пас аз муроҷиати ҷавондухтар оиди дағалгуфторӣ ва таъхиру дашном шуниданаш аз ҷониби як нафар ронандаи автомашини тамғаи лексус дар муддати кӯтоҳ ронанда ва ҳамаслаки ӯро боздошт намуданд. Сироҷиддин Шакурӣ гузориш омода кардааст. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе тамоми арзу муроҷиатҳои шаҳрвандонро ба таври фаврӣ мавриди санҷишу баррасӣ қарор дода нисбати нафарони қонуншикан чораҳои дахлдори қонунӣ меандешад. Ин аст ки ҳамарӯза шаҳрвандони зиёде бо мушоҳидаи қонуншиканӣ ва қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ онро наворбардорӣ ва расм гирифта ба суроғҳои электронии милитсияи пойтахт ирсол мекунанд. Аз ҷумла як нафар ҷавондухтари сокини шаҳри Душанбе дар он хусус муроҷиат намуд ки нисбати ду нафар ҷавонони ҷипсавор чораҳои дахлдори қонунӣ андешида шавад, зеро ҷавонписарон муроҷиаткунанда ва 3 нафар ҷавондухтарон ҳамроҳонашро ҳангоми гаштугузор дар кӯчаҳои марказии пойтахт даштномаҳои қабеҳ намуда шаъну шарафашонро пас заданд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр гардида мавриди вокуниши шадиди корбарон қарор гирифтааст. Дар натиҷаи санҷиш ҷавонони ҷипсавори дар навор инъикос гардида баъди ҳамагӣ 1 соати нашри навор муайяну дастгир ва ба мақомоти милитсияи пойтахт дастрас карда шуданд. Инҳо шаҳрвандон Муҳаммадҷонов Валиҷон соли таваллудаш 1993, истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат деҳаи Баҳор, ронандаи автомашини тамғаи Lexus рақами қайди давлатиаш 1010 ва Бегов Ҷаҳонгир санаи таваллудаш 1993, истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат деҳаи Маданият мебошанд. Зимни пурсиш номбурдагон ба гуноҳи содир намудаашон иқрор шуда иброз доштанд ки санаи 15 майи соли ҷорӣ ҳангоми дар хиёбони Рӯдакӣ назди театри опера ва балет тавассути автомашинаи зикргардида ҳаракат доштанд, ба ҷавондухтарон гапартоӣ ва бадрафторӣ намуда онҳоро мавриди озори лафзӣ қарор доданд ки аз ин кирдорашон воқеан пушаймонанд. Бо назардошти ҳолатҳои мазкур нисбати ҳарду Муҳаммадҷонов Валиҷон ва Бегов Ҷаҳонгир طبق طلبات ماده 460 مای دوباشی کدکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان پروتکل حقوق ویرانکنی ماموری ترتیب داده شده سود نسبت هر کدام جزا در نمود حبس ماموری به مهلت 5 شبانه روزی تعیین نمود. یک نفر ساکن دیگری پایتخت با ارسال نوار از رئاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه درخواست نمود که نسبت راننده افت تمغه مرسدس بنز رقم قید دولتیش 0063 چاره‌های داخلدار قانونی اندیشیده شود، زیرا نامورده طلبات قاعده حرکت در راه را دغلانه ویران نموده автомашинаи худро бо сурати баланду садои гӯшхарош идора ва зимни ҳаракат ба талаботи чароғаки роҳнамо итоат накарда бо ин кирдораш тартиботи ҷамъиятиро вайрон ва ба ҳаёту саломатии дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ҳолати хавфнокро ба вуҷуд овардааст. Дар натиҷаи санҷиш муайян карда шуд ки ронандаи автомашини зикр гардида шаҳрванд Холов Улуғбек соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Неъмат Қарабоев мебошад. Зимни пурсиш номбурда тасдиқ намуд ки дар ҳақиқат зимни ҳаракат дар кӯчаи Неъмат Қарабоев назди бозори Султони Кабир автомашинаи худро бо сурати баланду садои гӯшхарош як бор аз ҷои ист ба ҳаракат дароварда хилофи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳамзамон ба талаботи чароғаки раҳнамо итоат накардааст. Бо назардошти ҳолати мазкур нисбати Холов Улуғбек барои вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва халалдор сохтани оромии шаҳрвандон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда бо ҳукми суди ноҳияи Фирдавсӣ ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабона рӯз таъин карда шуд. кормандони милитсия дар баробари таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ ҳамзамон дар бартараф кардани офатҳои табиӣ саҳми назаррас доранд. гузориши ҳамкоронамон оиди бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб. дар баробари дигар сохторҳои марбута ҳамарӯза аз ҷониби кормандони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланд ҷараён дорад. маврид ва зикр аст ки дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ доир ба корҳои рафсозии мавзеъҳои офатзада ҳамарӯза ба тамоми ҷузу томҳо ва ҳайати шахсии вазорати корҳои дохилӣ воҳиди низомӣ гузаронида ҷиҳати ҳифзи амнияти зарардидагон ва тозаю барқарор намудани хисороти ба миён гузошта дастуру супоришҳо дода қайд медоранд ки ҳарчи зудтар бояд оқибати ҳолати фавқулодаро бартараф намоем ва оилаҳои зарардидаро ба зиндагии осоишта таъмин намоем. намояндагони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон қисму воҳидҳои низомии мақомоти милитсия ва ҳайати шахсӣ тамоми саи
талоши хешро ба осебдидагон расонида, ҳама рӯза дар маконҳои аз офати табиӣ зарардидаи шаҳри Кӯлоб навбатдории фаврии шабонарӯзӣ ташкил гардида, қувваю нерӯи худ ва ёрии амалиашонро ба сокинон расонида истоданд. корҳои безараргардонӣ бо истифодаи маҳлулҳои хлорӣ дар ин мавзеъҳо низ аз ҷониби кормандони мақомоти милитсия идома доранд. вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон чун ниҳоди пурқудрати давлатӣ баҳри иҷрои дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати кӯмаку дастгирии оилаҳои осебдидаи шаҳру ноҳияҳои кишвар, алалхусус шаҳри Кӯлоб, чораҳои лозимию таъхирнопазирро татбиқ намуда, аллакай ба оғози сохтмони хонаҳои шаҳрвандон шурӯъ намудааст. тарҳи бинои хонаҳои истиқоматӣ дар мувофиқа ба кумитаи меъморию сохтмонии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ситоти ҷумҳуриявӣ оид ба бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб лоиҳабандӣ шуда, барои ба талаботи меъморию шаҳрсозӣ мутобиқ кунонидани он корҳо ҷараён доранд. ман шаҳрванди шаҳри Кӯлоб, хона 164 Азизова Маликамо, рӯзи 11 май офати табиӣ ба рух дода. ما می‌نداری خدا به جناب عالی میرسونیم. ما به مهربانی جناب عالی می‌نداریم. ما را تنها نگذار. ما را به خوراکه و همه چیز ما را تامین کردن، همه ما را یاری رساندن، ما را تنها نگذاشتن. رحمت به جناب عالی. خداوند امامعلی رحمان پرزیدنت تاجیکستان 100 ساله شری یا 1000 سال پرزیدنت باشی، در بالای سر ما سیابان باشی، ما را نگهبان باشی. خدا احباری نبینه دست کم ایشان نتا 1000 سالت کنه و همه مراد مقصد خداوند برساند. با توجه شهروندان رسانیده می شود که سنه 18 دکامبر سال 2019 تحت رقم 1652 قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو وابسته به قانونیگردانی مقام حقوقی شهروندان خارجی و شخصان به شهروندی که به طور غیرقانونی در حدود جمهوری تاجیکستان قرار دارند قبول کرده شده است. مقصد قانونی مذکور اساسهای حقوقی و تشکیلی از جانب دولت گذراندن اقدامی یک دفعینه اوید به عفو رو وابسته به قانونیگردانی مقام حقوقی شهروندان خارجی و شخصان به شهروندی دولت‌های سابق اتحاد جمهوری شوروی سوسیالیستی که به طور غیرقانونی در حدود جمهوری تاجیکستان قرار دارند مقرر می‌نماید. این سابق شهروندان جمهوری تاجیکستان، ازبکستان، قزاقستان، قرغیزستان، ترکمنستان، بلاروسیا، اوکراین، گرجستان، آذربایجان، مالداویا، ارمنستان، لاتویا، لیتوا، استونیا و فدراسیون روسیه می باشند. حجت‌ها از شخصانی که تا سنه 31 دکامبر سال 2016 به جمهوری تاجیکستان وارد گشتند و تحت عمل قانون فرا می‌گیرند قبول کرده می‌شود. معین‌سازی و قبول عریضه‌ها اویدی به قیدگیری وضع حقوقی شخصانی که تحت عمل قانون فرا می‌گیرند تا 25 دکامبر سال 2022 گذرانیده می شود. از شهروندان خارجی خواهش کرده می شود که اگر شما به حجت باشید یا حجت‌های از سابق دولت‌های اتحاد جمهوری‌های شوروی سوسیالیستی گرفته مهلت اعتباری آن از اعتبار ساقط گردیده باشد و یا شخصانی که تا عین حال یگان مراتبه حجت تصدیق کننده شهروندی جمهوری تاجیکستان را نگرفتند به بخش‌های شناسنامه‌ای به قیدگیری شعبه وزارت کارهای داخلی شهر و ناحیه‌های جمهوری از روی جای زیست مراجعه نمایید. کارمندان آن به شما یاری عملی خود را می‌رسانند. من خودم شهروند تاجیکستان هستم. جباروف بهرام عطایویچ. اویلام که شهروند ازبکستان بود. 17 حجت نداشت، به حجت در اینجا زندگی میکرد. صاحب 3 فرزند هستیم. ما با دستگیری پیشوای ملت بسیار دستگیری کردن و صاحب حجت شدیم. ما منت داریم و خصوصا از کارمندان وزارت داخلی که برای تامین کردن حجت به ما کمک رساندن نهایت منتداری خودم را بیان هزار رحمت برای دستگیریشون. من این حجت دار شدم. آمدگی من 25 سال شده، همین سال من حجت نداشتم. رحمت به حکومت تاجیکستان، وزارت کارهای داخلی، همین سال من حجت نداشتم. آمدگی من 25 سال شده، من حجت دار شدم.
кормандони сароясати хадамоти давлати оташнишонӣ вазорати корҳои дохилӣ пайваста дар бозору марказҳои савдо бо масъулин ва соҳибкорон корҳои фаҳмондадиҳӣ доир менамоянд. ҳамкорамон шӯҳрат тағоимуродзода оиди корҳои профилактикӣ дар бозори марказии шаҳри ваҳдат гузориш тайёр намудааст. дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва нақша чорабиниҳои сароясати хадамоти давлатии оташнишонӣ аз тарафи кормандони сароясат ва ҷузъу томҳои он баҳри пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сӯхтор истифодаи оқилонаи қувваи барқ сари вақт пардохти ҳаққи истифодаи он дар бозору марказҳои калони савдо ва дигар ҷойҳои омад ҷамъшавии одамон корҳои профилактикӣ фаҳмондадиҳӣ ташкил ва гузаронида истодаанд. чунин як чорабинии мақсаднок аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ дар бозори марказии шаҳри ваҳдат мансуб ба раёсати матлубот ташкил ва гузаронида шуд. зимни санҷиш ошкор карда шуд ки аз тарафи роҳбарону масъулини бозор оиди меъёру талаботҳои бехатарӣ аз сӯхтор диққати ҷиддӣ зоҳир карда намешавад. ҳамин аст ки дар роҳи мошингард ва пиёдагард аз бепарвоии назоратчиёни бозор фурӯшандаҳо молҳои худро дар канори роҳ ба фурӯш бароварда роҳҳоро банд намуданд ки ҳангоми ба вуқӯъ омадани ҳолатҳои фавқулода аз он ҷумла сӯхтор нақлиёти оташнишонӣ наметавонад ба ҷои ҳодиса зудтар ҳозир шавад. дар нуқтаҳои фурӯши молҳои рӯзгор бошад хатҳои интиқоли қувваи барқ ба таври бояду шояд урёну овезон насб карда шудааст ки метавонад ҳар лаҳза ҳодисаҳои нохушро дар пай дошта бошад. ба замми ин бозор ба воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ мувофиқи меъёр таъмин карда нашудааст. оташхомӯшкунакҳои мавҷуд буда дар ҳолати корношоям қарор доранд. дар бозор барои хомӯш намудани сӯхтор обанбор ташкил карда бошад ҳам вале рӯдаҳои оташнишонӣ суроху дар ҳолати корношоям қарор доранд. дар баробари ин баъзе аз тоҷирону савдогарон дидаву дониста қоидаҳои беҳдоштӣ ва тозагиро низ дар сатҳи зарурӣ риоя намекарданд. мутахассисони соҳа дар ҳамкорӣ бо роҳбарияти раёсати матлуботи шаҳри ваҳдат ва масъулини бозор ба мавҷудият ва ҳолати дастгоҳи ягонаи қатъкунандаи қувваи барқ ва китобҳои махсуси ба қайдгирӣ вақтҳои хомӯшкунӣ ва интиқолдиҳии он пас аз анҷоми вақти корӣ ва сатҳи дониши соҳибкорону савдогарон оид ба амалҳои фаврӣ дар вақти рух додани сӯхтор диққати асосӣ зоҳир карда шуд. сари вақт бартараф накардани камбудиҳо метавонад ҳодисаву воқеаҳои нохушро дар пай дошта бошад. инчунин барои таҳкими вазъи бехатарӣ аз сӯхтор ва риояи меъёру қоидаҳои бехатарӣ аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ бо масъулин ва тоҷирону савдогарони бозор суҳбату дастурҳои дахлдор гузаронида шуда ҷиҳати бартараф намудани камбудию норасоиҳо ба онҳо муҳлат дода шуд. кор дар ин сам аз тарафи кормандони сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ низ идома дорад. бинобар таъмини саривақтии шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон бо шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 апрели соли 2016 тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 207-7 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасонии вобаста ба он ба имзо расидааст. барои шароити мусоид фароҳам овардан ба шаҳрвандон ҳангоми иваз намудани шиносномаи намунии соли 1996 ва шиносномаи намунии соли 2014 бо назардошти муқаррароти қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва қайдгирии симкортҳои мобилӣ бо шиносномаи намунии соли 2014 то 15 феврали соли 2022 тамдид карда шудааст ки як соли дигар муҳлат боқӣ мондааст. аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки бо мақсади такрор наёфтани ҳолатҳои қаблӣ яъне навбатпоии тӯлонӣ сарф нагардани вақти шаҳрвандон ки чунин ҳолатҳо дар солҳои 2019 ва 2020 ба мушоҳид мерасид онҳоро зарур аст ки барои ивази шиносномаи намунии соли 1996 ва намунаи соли 2014 аз имкониятҳои мусоиди бенавбатпоӣ сари вақт ба хадамотҳои шиносномӣ ба қайдгирии маҳалли зидди худ муроҷиат намоянд. ба маълумоти шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ки дар федератсияи россия бе қайди расмӣ иқомат ва фаъолият менамоянд расонида мешавад ки ҷониби россия муҳлати қонунгардонии мақоми ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷиро то санаи 15 июни соли 2021 муайян намудааст. аз ин лиҳоз аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ба маълумоти наздикони худ ки дар ҳудуди федератсияи россия ғайриқонунӣ буду бош доранд расонанд ки ҳатман ба шӯъбаҳои вазорати кори дохилии федератсияи россия оид ба муҳоҷират муроҷиат намуда шиносномаи худро ба қайд гузоранд. зеро вобаста ба масъалаи мазкур сароясати вазорати кори дохилии федератсияи россия оид ба масъалаи муҳоҷират иттилоъ дод ки айни замон дар ҳудуди кишвараш шумораи зиёди шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ғайриқонунӣ қарор доранд. бинобар ин ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон расонида мешавад ки дар ҳолати то 15 июни соли 2021 ба расмиянат даровардани ҳуҷҷатҳои дахдор аз ҷониби федератсияи россия нисбати муҳоҷирон қарор дар бораи маъни вуруд
ва муҳаллати гуногун қабул карда мешавад. бинандагони азиз, расми нафаронеро ки ҳоло дар навор мебинед бо сабабҳои номаълум бедара гаштаву дар ҷустуҷӯй қарор доранд. Агар нисбати тақдири онҳо ягон маълумоте дошта бошед, ба рақамҳои дар навор буда занг занед. зарагул одинаева соли тавлидаш 1973 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе номбурда дорои бемории рӯҳӣ буда аз 5 майи соли 2021 аз хона баромада ба самти номаълум рафтааст. маҳмадаюб сатторов соли таваллудаш 2019 истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ номбурда аз 8 майи соли 2021 аз хона баромада ба самти номаълум рафтааст. танҳо эҳтироми қонун ва низому тартибот метавонад кафили осоиштагии рӯзгори ҳар кадоми шумо бошад. хайр, шоду пирӯз бошед.